Like'ı çıkartan çıkayanlar kor. Like'ı çıkartan çıkayanlar kor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hamma kasa xush omadi. Alloh mehmon shumora nigah bosha. Дар бораи Қурбон Сафардод чӣ гуфтанем? Як гадои машиникаи пули мурдара ҷамъ кард зубора дар картаи кадом шиноси ҷуроошон ва дингу задан. Вақте ки ман ин ноҷавонмарда ба гуфти дибек ноҷавонмард мегаку ноҷавонмарди хара видео кардем ки пули мурда куҷоши чида збор кардем, шумо дур омада будем жалоба зада будем ку дар каналаш. Ана он пули мурдара иё баҷо карданд, мурдаи набдагира видео кӯна интернет гирифтанд, пул кор карданд. Ва чӣ гуфтанем? Ба як блогер занг задама, гуфт ака гуфт и Қурбони Сафардод и хеле одам нест, и ягон вақт збор намекуна, и беҳтарин одама ман мешиносумша. Акош бизнесмени пиздес калонанд, пул дар нуҷдат надоранд. Раз акод бизнесмени калонанд, пул дар нуҷдат надоранд, мекоҳӣ ки Қурбони Сафардод хайр карданд. Чида ай пули худат ранги мисоли акаи ғарби, Раими ғарби мегӯянд, ранги онаҳо Раими ғарби ай кисаи худ хайр накунед. Барои ки ту як машине ки картаи худтона мемона, картаи ёр рафиқотона пула ҷамъ мекунед, мардуми ғарибан фреб кара. И як дюймаш шумо миллати тоҷика дар пеши дигар миллатҳо ранги гадо муаррифӣ кардем. Уже доғистониҳо тоҷикои ҷугӯи Тоҷикистона қапида дар Доғистон пул кор карда гаштан. Ай пиши шумо боред гадо офанде. Бародаро апа хоҳаро рӯи хотири ҳамоне ки миллати мо ранги миллати Кавказ, миллати Доғистону, Чечену, миллати дигараш хеле боевой бошанд. Мо бачаҳои тоҷик ҳама боевоем. Лекин инам хеле гадо мора дар пеши дигар миллатҳо гадо нишода. Камитара дар силкара мондагӣ медурем, дизлайк мемонем ва дар камитара ҳамун назои нармани занен шаки фаҳма. Мана леки чорни карага ман занг задам набардошт. Ба Қурбони Сафардод ман чӣ гуфтанем? Одамое ки ту доди номеро дар ман занг задан ку ман ҳамашон нафаҳмону ситуатсияро ман нишон додум. Видео ки ту гадоги караги дар инаи телефон дигари ман нишон додум. Карочи гуфтум ина гадо ҳам хеле кор карага. Гуфтан ака мебахшӣ, мо дигар пишти гадора намегирем. Барам ҳам одамое ки доди номеро бо дигарош дате ки бо дигарош занг зад, бо ман доказат кунем ки ту гадои пули мурда хӯрдагӣ, мурда фаҳмидӣ? Пули мурда ту хӯрдагӣ, гадои ютуб ту ҳастӣ. Агар одаме ки тура пишти гирифта буд, тура буромада дар пеши мардум муаррифӣ накуна ки ту гадои, ту мошенники. Ҳама одама ман видео мекунам мегӯям ки чида ту дар инами Қурбони Сафардод гадо буданша дар мардум намегӣ. Обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати мардуми тоҷик. Like'ı çıkartan çıkayanlar kor. Like'ı çıkartan çıkayanlar kor.